ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Rulti J. дар имрӯза навормон 12та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. мефаҳмед нархҳои сечкара, Opel Vectra B, Astra F, Astra G, Honda CR-V, Toyota Camry ва ғайра. ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайка монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дастгирии шумо барои мо беҳад лозим мебошад. агар шумо мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама ки дар болои экранай танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон роӣ кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class сечка, соли барориш 1995, задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. берун дуруни мошин полни тозаҳай, гази простой, фақат мегирӣ туташ мекунӣ, гуфти соҳиби мошин. нархаш 38 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. агар кредит гиред через бонки алиф 793 сомонӣ ҳар моҳа дар муддати 4 сол бо пешпардохти 11400 сомонӣ. хотиррасон мекунем, дар имрӯза навормон ҳама мошинҳо дар душанбе қарор доранд ва ҳатман аётон наброрен дастгирира, лайку подписатсияра монед. боз як сечкаи фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class, соли барориш 1999, задний привод, 2.4 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач автомат. мошин 100% мешини газмети, 6 моҳ ҳуҷҷатошай. нархаш 78 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад. лекин дӯстони азиз, ба фикрам мошин намеарзад. ба фикри ман ягон намуд сечка ҳамин соли 2021 да 78 000 сомон намеарзад. даи сум мешавад ба 1000 бурен мошинои соли 2011-15 бихарӣ. барои ҳамин пеша харидан хушракак фикр кунем. Opel Vectra B, соли барориш 1996, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 7 моҳ документ дорад. мотораш 1.6 простой, чихе ки гуфтем. нархаш 27 000 сомонӣ, алишам мешавад, яъне метавонем баъзоро вариантотона пешниҳод кунед ва савдоам мешавад. кредит через бонки алиф 563 сомонӣ ҳар моҳа дар муддати 4 сол бо пешпардохти 8100 сомонӣ. Toyota Corolla, соли барориш 2006, кузов хэтчбек, передний привод, 1.6 литр мотор, пробегаш 158 000 километр. сӯзишворӣ фақат бензин мебошад, растаможка дора, коробка передач механика. мошин вагониай, расходаш тақрибан 6-7 литрай Европа мебошад. состояниш беҳтаринай, 3 ключ дора, подогрев сидений дора, сигнализатсияам дора. нархаш 63 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. Chevrolet Lacetti, соли барориш 2007, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. растаможка дора. мошин айвагон гирифтагӣ якдастаи, задагӣ пусидагӣ, даридагӣ, кандагӣ надорад. мотор, кузов, ходовой, коробка ягон майда камбудӣ надоранд. ҳамаи ҷошда ҷавоб мега соҳиби ҳамин мошин. 4 баллонаш пачка, 4 электропакета, кондитсионераш 100%,
газ Еврочор дар 100 километр тақрибан 7 литр расход дора. Мошина мегирӣ, фақат ҳайш мекунӣ бе ягон камбудия. Таксиам гаштагӣ нестай, моторшам 100% дуд намекуна, масъала намехӯра. 8 моҳ ҳуҷҷат дора ва соҳибаш мегӯяд ки метавонем ба ҳазор устодтонам биёрен, любой хел проверка кунен, баъд бигиринша. Нархаш 33 000 сомонӣ, савдоам мешава, кредитам мешава 689 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 9900 сомонӣ. Toyota Camry соли барориш 2009, передний привод, 2.4 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, растаможка дора, коробка передач автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ аст. Мошин американка, ягон проблема надора, фақат мегирӣ, тута мекунӣ, нав газ установкаш кардем, срочна фурӯхта мешавад. Нархаш 92 000 сомонӣ, савдоам мешавад. хотиррасон мекунем ки дар каналмон абзори ҳамин мошин астай. дар оҷа мо гуфтагем чихел як бародармон ин мошина вагон гуфта харида ки фреб хӯрдак ва чихел мошина хариву фреб нахӯрӣ, мисол мошини нағза харӣ. дар ҳамон видео ҳамаш ҳастай, ҳатман дуроен тамошо кунеша. Deo Nexi соли барориш 1996, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. Документи солона дора. Нархаш 11 000 сомонӣ ва дига арзон намешава. алиш мешава ягон мерси 124 кузов боша, пули болои ай тарафи соҳиби ҳамин мошин дода мешавад. Opel Astra G соли барориш 2001, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 45 000 сомонӣ, савдоам мешавад. кредит агар гирем 939 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 13 500 сомонӣ. Opel Astra F соли барориш 1997, кузов универсал, передний привод, 1.6 литр мотор, пробегаш 326 507 километр мебошад. сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. аз вагон якум дастай 4 баллони нав, ягон камбудӣ надорад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экранай. нархи мошин 29 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад. кредит 65 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 8700 сомонӣ. Mercedes-Benz W124 соли барориш 1988, задний привод, CVD литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач автоматай. срочна фурӯхта мешавад. коробка задний мост ай Mercedes зайчик, нав маслоҳоша алиш кардагиай. документош яксола, глушитель AMG, мотор, коробка 100%. мошин нарӯшка кор дора. мефаҳмидагӣ одам занг занад. хиди соҳиби мошинда 39 000 сомонӣ ғалтидагиай ва дига арзон намешавад. нархи мошин 19 500 сомонӣ. Honda CR-V соли барориш 1998, кузов универсал, полный привод, 2 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач автоматай. растаможка хай дора.
ҳолаташ хубай, беҳтаринай, мешини, ҳайш мекунӣ, тамом. Нархаш 43000 сомонӣ. Кредит гирем 897 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 12900 сомонӣ. ва мошине ки мада беҳад махкулай, мутаассифона нархаш махкул нест, неки худаш сахти бад махкулай. Mercedes Benz E-класс, соли барориш 2008, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, растамошка дора, коробка передач, автоматай. Мошин, как всегда, дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 110000 сомонӣ, алишам мешавад, савдоам мешавад. Кредит агар гирем ҳар моҳа 2297 сомонӣ меспорен ва 33000 сомонӣ пешпардохт мекунед. ва ин буд охирон мошини фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Дар комментария метавонем ба ҳазур нависен чӣ хеле мошини шумода дар кора, мо заказои шуморо қабул мекунем. То бози дӯстони азиз, барори кор шумода.